Ассалому алайкум мардуи азиз. Имрӯз 11 июли соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомонӣ. Бисёри бардуро мегӯянд ки Сауду Теҷети кадом китоба хондагӣ? Бардуи азиз, мо ягон китоб хондагӣ нестем. И суханон мерос айбобимон мондагиай. Зинда бошен. Дар имрӯза видео аппарати фурӯшӣ барои исмем блогбурорӣ астай. Як ада иноҳияро даки хона дар кораи то чанд сама дар кораи дар ҳами видео гап мезанам. Хонаҳои заминиро гӯш кунедаки ҷоя мисол. Хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Хоросон, ду хонаи арзон астай дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки пешина Қимсангир, хона астай дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки Кӯйбеш ва хонаи заминӣ астай дар шаҳри Ваҳдат. Як квартири арзон астай бардуи азиз дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, як квартира беҳад арзон, яъне ки қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминии 65000 сомониш мега. Бардуи гарим шумо метавонед ки як хонаи заминиро 538000 рублда бихарем. Лайк, подписаться фаромӯш накунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, компания барха компания рӯзи хилаш мо тавсия метем барои гузаштани сарҳаҷ. Мо раи Москва ва Московский област ай пеши хонатонаи ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародаро да удобния мераванд шуморо ҳамҷам мегиранд. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. Бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтаринай. И яка пастаяни ҳами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед, сразу ответон мета. Бисёр инсони хубай бародарай. Агар ай номи канали Сауду Теҷа гап занем ба шумо арзон мекунад. бардуи азиз, видеоро сар мекунем. Видеои пешинара гарани дастгирӣ карден. ҳами видеоро бардуи азиз лайк, подписатсияра биҷиқен, мисол бо хеле хуб мешава просмотр бигира. хуб бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хоросон, деҳаи Фахробод. 5.5 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. Ремонти хонаҳо миёна гуфтагиай. Обу суветчи мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%, кухни дардруншай, баня, ҳоҷатхона, подвал дора. гирди хона маҳкам, мактаби се, бозор, масҷид, балинса наздик бидай. Бардуи азиз, дидесен чӣ хел хонаи фасони хушруда мақсад дар ноҳияи Хоросон, деҳаи Фахробод да. Нархшам беҳад арзонай. Нархш бардуи азиз 170000 сомонӣ. номерои телефони яка ҳастай бардуи азиз, занг бизанем бигӯем ки номеро раи канали Сауду Теҷа гирифтам, ба шумо бо арзон мекунам. бардуи азиз, як чи дар даётон биёрам ки дар ин авор хонаҳои арзон гарани бисёрай. хоҳиш мекунам то охири видеоро тамошо кунед. дӯстони азиз, як ада иноҳияи рӯдакӣ ё ана ҷамоати Лаҳур хона дар корайша, хонаи мисол миёнарам боша мешава мега ов свет мактаб мисол наздик боша. бардуи азиз, то 150000 сомона мақсад хона харай. ҳозираш да 30000 сомон дора. мондагиша ҳар моҳ мега 5 ё 6000 сомонӣ метавам. ягон одаме ки мақсад соз боша, мисол фанд накунад гуфтаги мақсад фиребгар набоша, мақсад то 150000 сомона хонаш дар корай, наличи 30000 сомона мета, ҳар моҳ 5-6 мета. бардуи азиз, номерои телефони яка ҳастай, касе мисол хона дошта бошед, ам якада занг бизанед. бардуи азиз, агар шуморо мефора ки айми канали мо хонаҳои арзон бихарен, каналда подписатсия кунед, вақтона намегира. подписатсияра бичихен, зангулачара бологӣ дамонед. бардуи азиз, я ҳавлии арзона гап мезанам, беҳад нархш арзонай бешухӣ. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қимсангир, 10 сотиқ заминай, 3 дар хонара фундаментш рехтагӣ, 2 девол бардуи азиз вардоштагия чӣ хелек десен, ана 3 дар хонара фундаментш рехтагӣ, 2 девол вардоштагия мега. обу свеч бардуи азиз ҳастай ҳуҷҷатор 100%, мактаб, масҷид, магазин, метпункт наздикай. ба района бардуи азиз наздик ҳами район қариб бидай. райони ҳами мисол ана ноҳияи Ҷайҳун гарани қарибай. бардуи азиз, нархи 65000 сомонӣ бо арзон мекунад. ҳаму тағоид як трактори фурӯшӣ дошт, дига ҳамуро фурӯхт нафурӯхт, хеле кард. ҳамин номерои Сауду Теҷера битешохи дар ма рӯи кунам, ма рекламаш кунам, ҷошта бифурӯшаш. ин ҳамин номерои ма дар WhatsApp рӯи ки ма реклама мекунам. хона, замин, квартира чизе ки дошта бошен. ба як чи дига бардуи азиз, боз як реклама мешава, баъд ин реклама як хонара гап мезанам, бовар ки харидор набошӣ, харидор мешавӣ. нархш гарини арзонае. ана бобиҷон, ила бай, мошиноро дидед? ҳо, дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф
наркгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаи. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. кинои сауду теҷе давом дора. мегзарем ба дуюм серия. бардуи азиз, ана хонаи фасон, хонаи беҳтарин. да бовар кунед, касе ки пул дошта бошем бихарем, пушаймон намешем. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, пешина қимсангир, қариби район, шашум посёлка, кӯчаи автобас. 9 сотиқ заминай, ҳамагӣ 7 дар хона дора. хонаҳо бардуи азиз ремонт кардагӣ ҳамаш 100%. овсвич мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. ошхона, баня, ҳоҷатхона, сарфа дора, мисол барои шиштан. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, бозор, мактаб, балниса, масҷид наздикай. хона бардуи азиз ҷои беҳтарин дайне ки нархи хона 500 000 сомонӣ. арзон мекуна. бо номерои телефонаш ҳастай, номерош бардуи азиз кор мекуна. дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. занг бизанен, бо арзон мешава. дар комментяра бардуи азиз аз киҷо хонатон дар кора бинависен. дӯстони азиз, аппарати фурӯшӣ барои сменблокбарорӣ истеҳсоли хитояӣ. як қолаб дора, 4 дона сменблок мебаровардай, 1 дона мишалка дора. ҳамаш бардуи азиз комплектай. мақсад ҳамаш тайёрай. форат мегирӣ, кора сар мекунӣ. бардуи азиз, ана трансформатор доштай. хоб падонош навай мега ароба дора. мақсад гуфтесам ку бардуи азиз ҳамаш комплектай, мехарӣ, кора сар мекунӣ. мақсад ягон камбудиш нест. иншоалло ки бардуи азиз касе ки бигирен бурд мекунен. қарор доштай дар шаҳри кӯло бардуи азиз, нарша гуфта ки 50 000 сомонӣ бугӯ. касе ки мисол бо харидори аниқ бошен, агар ягон чира нафаҳмиден дӯстони азиз, занг бизанен, ҳами яка ҳамашаш мода мефаҳмона. бисёри бардро моро ай Россия, мисол ай дига ҷо ай Сочи тамошо мекунанд. гуфта буданд ки ягон хонаи арзон ай Кӯйбеш шавад монен. бардуи азиз, ин як хонаи арзони дига аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, номи пешинаш Кӯйбеш, касе намедона. хонаи арзон ай бардуи азиз, ҷошам ҷои беҳтарине. ҳоз ман маълумот чагаб мезанам, гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, пешина Кӯйбеш, кӯчаи Инглис, наздики район. 5.5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо нав кардагиай. овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона, долон дора. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. бардуи азиз, хонаи беҳтарини хушрӯайне ки нарша гуфта ки 300 000 сомонӣ бугӯ. 300 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанен, маслиҳат кунед. дӯстони азиз, битонен дар ҳамин навор лайк бимонен, ҳамин видеоро падилитса кунен. хая ки ягон кас соҳиби хона шавад, бо беҳад кори хуб мешавада. бардуи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Айни 63, пишти Зубной. касе ки бардуи азиз ай қирғанен, пишти ҳами Зубной да. доми 4 этажа. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дора, 25 метри квадратияй. ремонти квартира миёна, овсвич мега ҳаст, ҳуҷҷат 100%. квартирара вақти фурӯхтан ана кондитсионер, термекс места. поликлиника, донишгоҳи Носири Хисрав, магазин, водии Вахш наздик, яъне ки 70 солаги ку ҳамҷа наздикай. дӯстони азиз, нархи квартира арзон гуфтесай. срочни ҳами акада пул дар кор будай. нархи квартира 155 000 сомонӣ. агар занг бизанем, бигӯен ки номерои канали Сауду Теҷа гирифтам, ба шумо арзон мекуна.
подписчикои ваъдатӣ дорам ку комментира дабнависен сӯни азиз. Бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Одилӣ. 6 сотиқ заминаи 4 дархонаи бардуи азиз 4 дархонаи нотамом дора, подвалам дора бардуи азиз, подвали калони хушуни ҳозир бо суратда мебинед. 4 дархонаи нотамом, 6 сотиқ замин. Бардуи азиз, обу свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. Ҳуҷҷатош 100% будай. Магазин наздикай, срочни пул дар кора, яъне ки срочни сумшон дар кор будиян. Барои маълумоти бештар, мисол хай бо занг зада аз соҳиби хона мегирен. Харидорои аниқ занг бизанен. Нархи хона 90,000 сомонӣ. Занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. Номери телефонаш WhatsApp ҳам дора. хай бардуи азиз, апашкоҳои ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки аппарати анасмен блокбарории хонаҳои заминӣ, ҳавлиҳои фурӯшии квартираҳои арзонро нороӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. агар шумо ҳам замин, хона, квартира, мошин дошта бошед, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои дестем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидорора дар видеои оянда рекламаш мекунем. ҳозир канали Сауду ТЖ бардуи азиз дар YouTube якум ҷо рафтисай. агар ҳамин хонатон мисол ё квартиратон ҷошсоз боша, нархш арзон боша, результат мета иншолло. барое ки бисёрша реклама мекунам, ҳамин мебинӣ ки 1 соатда ё мисол пагада ё пагаи дигашда фурӯхтад, ё мебинӣ ки залогша парафтан, ё мебинӣ ки савдош кард. барои бардуи азиз, канали Сауду ТЖ якум ҷо рафтисай. агар ягон чи реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин, инами рақамҳода дар WhatsApp роӣ кунед, мо рекламаш мекунем. ва бардуи азиз, ҳамин видеорам дастгирӣ кунед, лайк, подписатсия биҷиқен ва дар комментария касе то охири видеора тамошо кард, 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.